салом тамошобинони азиз, инак барномаи интеллект аст. манзури шумо аз шабакаи Баҳористон. имрӯз мо дар гимназия парваришгоҳи ба номи Бобоҷон Ғафурови ноҳияи Рӯдакӣ қарор дорем то дониши хонандагонро то чӣ андоза доир ба фанҳои дақиқ қавӣ буданашро бисанҷем. тамошобинони азиз, инак саволҷавобро бо яке аз хонандагони ин муассиса шурӯъ мекунем. салом. Ассалом. худатонро муаррифӣ мекардед? Ман Одинаева Омина, хонандаи синфи даҳи Б, гимназия парваришгоҳи ба номи Бобоҷон Ғафурови ноҳияи Рӯдакӣ. хуб, Омина, шумо бо шартҳои барномаи интеллект шинос ҳастед? Бале. ин тавр бошад, ман барои шумо саволи якумро мехонам, бо диққат бошед. ҷадвали даврии элементҳои химиявӣ кадом сол тартиб дода шудааст? Соли 1869. саволи дуюмро мехонам, бо диққат бошед. то кашфи қонуни даврӣ чанд элементи химиявӣ маълум буд? 63 элемент. боварӣ доред? Бале. саволи сеюмро мехонам, бо диққат бошед. нақши асосии рустаниҳо дар табиат чист? ҳосил кардани оксиген. ташаккур. мо ҷавоби шуморо қабул мекунем. саволи дигарро мехонам. таҷзияи сафеда дар кадом узв ба амал меояд? Ба фикрам дар меъда. ба фикратон, яъне боварӣ надоред ба ҷавоби худатон? Боварӣ дорам. Дар меъда. хуб, саволи навбатиро мехонам. ин олим яке аз физикҳои машҳури замони қадим аст. ӯ бо ибораи зерин машҳур гардидааст: ба ман як такягоҳ диҳед ва ман заминро ба ҳаракат медарорам. ин кадом олим аст? Ин олим Архимед мебошад. ташаккур. қисми марказии рустанӣ ки узвҳои зеризаминӣ ва заминро мепайвандад чӣ номида мешавад? Ин узв поя ном дорад. боварӣ доред? Бале. шояд ин қисми растании реша бошад? Реша узви растаниро бо замин мепайвандад. яъне шумо ба ҷавоби худатон боварӣ доред ки поя аст. ин тавр бошад, мо ҷавоби шуморо қабул мекунем. Омина, ва саволи дигарро мехонам. муҳити дохилии нимояи ҳуҷайра чӣ номида мешавад? Цитоплазма. ташаккур. ҳангоми реаксияи галогенҳо бо металлҳо чиҳо ба вуҷуд меоянд? Ҳангоми ин реаксияҳо намакҳо ба вуҷуд меоянд. ташаккур. мо ҷавоби шуморо қабул мекунем. саволи дигарро мехонам. моеъи сабуктарин кадом аст? Гидрогени моеъ. ташаккур. саволи охиронро мехонам ва ин савол ба фанни химия дахл дорад. бо диққат бошед. дар ядрои атом кадом заррачаи заряднок мавҷуд аст? Ин заррачаи заряднок протон мебошад. ташаккур, Омина, барои иштирок дар барнома. тамошобинони азиз, барномаи интеллект идома дорад. инак мо суҳбатро бо иштирокчии навбатӣ идома медиҳем. салом. Салом. худатонро муаррифӣ мекардед? Ман Валиев Акбар, хонандаи синфи даҳи гимназия парваришгоҳи ба номи Бобоҷон Ғафуров ҳастам. хуб, Акбар, шумо бо шартҳои барномаи интеллект шинос ҳастед? Бале. ин тавр бошад, саволҷавобро бо шумо шурӯъ мекунем. саволи якумро мехонам, бо диққат бошед. ҷадвали даврии элементҳои химиявӣ кадом сол тартиб дода шудааст? Соли 1869. маълумоти бештар доред? Не. хуб, мо ҷавоби шуморо қабул мекунем. мегузарем ба саволи навбатӣ. то кашфи қонуни даврӣ чанд элементи химиявӣ маълум буд? 63 элементи химиявӣ маълум буд. хуб, бо диққат бошед. саволи сеюмро мехонам. нақши асосии рустаниҳо дар табиат чист? хориҷ намудани оксиген. ҷавоби шуморо қабул мекунем. саволи чорум чунин аст. таҷзияи сафеда дар кадом узв ба амал меояд? вақте мо хӯрокро истеъмол мекунем, дар меъда хӯрок ҳал шуда таҷзия ба амал меояд. ташаккур. мо ҷавоби шуморо қабул мекунем. саволи навбатиро мехонам. ин олим яке аз физикҳои машҳури замони қадим мебошад. ӯ бо ибораи зерин машҳур гаштааст: ба ман як такягоҳ диҳед ва ман заминро ба ҳаракат медарорам. сухан дар бораи кадом олим меравад? ин олим яке аз машҳуртарин олимони физика Архимед мебошад. яъне ба фикри шумо ин сухан ба Архимед тааллуқ дорад, ҳамин тавр? Бале.
саволи шашумро мехонам, бо диққат бошед. қисми марказии рустанӣ ки узвҳои зеризаминӣ ва заминро мепайвандад чӣ номида мешавад? ин қисм поя ном дорад. Ташаккур. муҳити дохилии нимояи ҳуҷайра чӣ номида мешавад? Цитоплазма. ба ҷавоби худ боварӣ доред? бале. шумо ки ба ҷавоби худ боварӣ дошта бошед, мо низ ҷавоби шуморо қабул мекунем ва мегузарем ба саволи навбатӣ. ин савол бисёртар ба фанни химия дахл дорад. ҳангоми реаксияи галогенҳо бо металлҳо чиҳо ба вуҷуд меоянд? ҳангоми ин реаксия намакҳо ба вуҷуд меоянд. Ташаккур. моеи сабуктарин кадом аст? гидрогени моеъ. хуб, саволи охиронро мехонам, бо диққат бошед. дар ядрои атом кадом заррачаи заряднок мавҷуд аст? дар ядрои атом заррачаи зарядноки протон мавҷуд аст. ташаккур акбар барои иштирок дар барнома. шумо то чӣ андоза дуруст будани ҷавобҳои худро дар охири барнома мефаҳмед. шумо дар охир чӣ гуфтанӣ доред? баҳри ободию тараққиёти ҷомеа донистани илму технология хело муҳим аст. бузургони мо ба мисоли абуалӣ ибни сино, умари хайём, аҳмади дониш ва дигарон бо асарҳои илмияшон дар ҷаҳон машҳур ҳастанд. саҳми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо амри қабул гардидашуда илм фуруғи маърифат басо зиёд аст, ки аз байни иштирокчиёни озмун, ихтироъкорони нав ва насли хайёму синову донишро пайдо менамоем. ташаккур. салом меҳруна, шумо дар синфи чандум мехонед? салом, ман дар синфи 11 гимназияи парваришгоҳи банои Бобоҷон Ғафуров ноҳияи Рӯдакӣ таҳсил намуда истодаам ва инчунин гирандаи стипендияи президентӣ низ мебошам. ташаккур. шумо бо шартҳои барномаи интеллект шинос ҳастед? бале. дар бошад, саволи якумро мехонам, бо диққат бошед. ҷадвали даврии элементҳои химиявӣ кадом сол тартиб дода шудааст? соли 1869. боварӣ доред? бале. хуб, меҳруна, мо ҷавоби шуморо қабул мекунем. саволи дуюмро мехонам, бо диққат бошед. то кашфи қонуни даврӣ чанд элементи химиявӣ маълум буд? 63 элемент маълум буд, ҳоло бошад 118 элемент мавҷуд мебошад. ташаккур. саволи дигарро мехонам. нақши асосии рустаниҳо дар табиат чист? аз растаниҳо бошад оксиген, яъне таҷзияи оксиген мебошад. ба ҷавоби худатон боварӣ доред? бале. мо ҷавоби шуморо қабул мекунем. саволи дигарро мехонам. таҷзияи сафеда дар кадом узв ба амал меояд? таҷзияи сафеда дар меъда ба амал меояд. ташаккур. саволи дигар ба фанни физика дахл дорад, бо диққат бошед. ин олим яке аз физикҳои машҳури замони қадим аст. ӯ бо ибораи зерин машҳур гардидааст: ба ман як такягоҳ диҳед ва ман заминро ба ҳаракат медарорам. сухан дар бораи кадом олим рафта истодааст? ба фикрам хато накунам, ин олим физик, яъне Архимед мебошад. боварӣ доред? бале. шумо ки боварӣ дошта бошед, мо низ ҷавоби шуморо қабул мекунем ва саволи дигарро мехонам. қисми марказии рустанӣ ки узвҳои зеризаминӣ ва заминро мепайвандад чӣ номида мешавад? поя. ягон узви дигар бошад? шояд метавонад ин реша бошад? не, ин поя аст, барои он ки вақте ки мо мегирем, вақте шамол меша, ягон чӣ меша, ҳавай дар замин ҳавай меқапад, чира ягон рустанӣ, ягон чизе ҳаста дарахта, барои ҳамқа мо поя мегӯем. ташаккур. муҳити дохилии нимояи ҳуҷайра чӣ номида мешавад? муҳити ситоплазма. боварӣ доред? бале. ин тавр бошад. саволи дигарро мехонам, бо диққат бошед. ҳангоми реаксияи галогенҳо бо металлҳо чиҳо ба вуҷуд меоянд? намакҳо ба вуҷуд меояд. моеи сабуктарин кадом аст? гидроген. ташаккур. саволи охиронро мехонам, бо диққат бошед. дар ядрои атом кадом заррачаи заряднок мавҷуд аст? протон мавҷуд мебошад. ташаккур меҳруна барои иштирок дар барнома.
шумо то чӣ андоза дуруст буда ин ҷавобҳои худро дар охири барнома мефаҳмед. тамошобинони азиз, инак мо саволҷавобро бо иштирокчии навбатии барнома шурӯъ мекунем. Салом, ассалому алайкум. худатонро муаррифӣ мекардед? Ман Усмонов Муҳаммадмубин, хонандаи синфи 11. хуб, Муҳаммад Мубин, шумо бо шартҳои барномаи интеллект шинос ҳастед? Бале. дар бошад, саволи якумро мехонам, бо диққат бошед. ҷадвали даврии элементҳои химиявӣ кадом сол тартиб дода шудааст? Ҷадвали элементҳои химиявӣ соли 1899 аз тарафи Менделев табдил таҷа шуда буд. Ташаккур. Саволи дигарро мехонам, бо диққат бошед. То кашфи қонуни даврии чанд элементи химиявӣ маълум буд? Қарибан 63 элемент маълум будак. ба ҷавоби худатон бовар доред? Бале. саволи сеюмро мехонам. Нақши асосии рустанӣ дар табиат чист? Рустаниҳо додани оксиген мебошад. метавонед маълумоти бештар диҳед? Рустаниҳо барои оксигенро тоза карда ба одамо медиҳад, одамо онро истифода бурда оксиген табдил мешавад. Ташаккур. Таҷзияи сафеда дар кадом узв ба амал меояд? Сафедаҳо дар меъда узв меовад. Масалан, мо хӯрокҳоро истеъмол мекунем, хӯрокҳо ба меъда омада сафедаҳоро таҷҳиз метиҳад ва энергия ба бадан медиҳад. Ташаккур. Саволи дигарро мехонам, бо диққат бошед. Ин олим яке аз физикҳои машҳури замони қадим аст. ӯ бо ибораи зерин машҳур гардидааст: ба ман як такягоҳ диҳед ва ман заминро ба ҳаракат медарорам. Сухан дар бораи кадом олим аст? Ин олими грек буда, Архимед мебошад. ба ҷавоби худ бовар доред олимҳои физика бениҳоят зиёд ҳастанд? Бале. ин тавр бошад, мо ҷавоби шуморо қабул мекунем. Саволи дигарро мехонам. қисми марказии рустанӣ ки узвҳои зеризаминӣ ва заминро мепайвандад чӣ номида мешавад? Ин бисёр одамо фикр мекунанд, ки ин реша мебошад, не ки ин тавр нест, ин поя мебошад. Барои он ки бисёртар ба растаниҳо поя ёрдам медиҳад, барои ки кати замин вобаста шавад. Ташаккур. ҳангоми реаксияи галогенҳо бо металлҳо чиҳо ба вуҷуд меоянд? Ҳангоми реаксия намакҳо ҳосил мешаванд. Ташаккур. муҳити дохилии нимояи ҳуҷайра чӣ номида мешавад? Цитоплазма номида мешавад. боварӣ доред? Бале. ин тавр бошад, саволи дигарро мехонам. ин савол ба фанни химия дахл дорад. мояи сабуктарин кадом аст? Ин гидроген мебошад. ба ҷавоби худатон боварӣ доред? Бале. ин тавр бошад, мо ҷавоби шуморо қабул мекунем ва саволи дигарро мехонам. ин саволи охирона аст, бо диққат бошед. дар ядрои атом кадом заррачаи заряднок мавҷуд аст? Заррачаи заряднок дар атом ин протон мебошад. Ташаккур. Муҳаммад Мубин, барои иштирок дар барнома шумо дар охир чӣ гуфтанӣ доред? Ман хеле хушбахтам, ки дар ин барнома иштирок кардам ва мехоҳам, ки бори дигар боз хушрӯтар боз иштирок кунам. Ташаккур. тамошобинони азиз, ёдовар мешавем барномаи интеллект аз манзури шумо аз шабакаи Баҳористон. имрӯз мо дар гимназия парваришгоҳи ба номи Бобоҷон Ғафурови ноҳияи Рӯдакӣ қарор дорем. инак саволҷавобро бо иштирокчии навбатии барнома шурӯъ мекунем. Салом. Салому алейкум. худатонро муаррифӣ мекардед? ман Мадмурзода Шаҳром, хонандаи синфи 8 гимназияи парваришгоҳи ба номи Бобоҷон Ғафуров мебошам. хуб, Шаҳром, шумо бо шартҳои барномаи интеллект шинос ҳастед? Бале. ин тавр бошад, ман саволи якумро мехонам, бо диққат бошед. ҷадвали даврии элементҳои химиявӣ кадом сол тартиб дода шудааст? ҷадвали давраи элементҳои химиявӣ соли 1869 тартиб дода шудааст. саволи дуюмро мехонам, бо диққат бошед. То кашфи қонуни даврии чанд элементи химиявӣ маълум буд? ба фикри ман 63 то. яъне ба фикратон, ба ҷавобатон боварӣ надоред? боварӣ дорам, 63 то. ин тавр бошад, мо ҷавоби шуморо қабул мекунем ва саволи дигарро мехонам. нақши асосии рустаниҳо дар табиат чист? додани оксиген.
метавонед маълумоти бештар диҳед? рустаниҳо ба мо яъне ба инсонҳо оксигенро медиҳанд, мо ба онҳо гази карбон. ташаккур. Саволи навбатиро мехонам, бо диққат бошед. таҷзияи сафеда дар кадом узв ба амал меояд? таҷзияи сафеда дар меъда ба амал меояд. вақте ки мо хӯрокро истеъмол мекунем, хӯрок ба меъда рафта, аз меъда сафеда ҳосил мешавад. ташаккур Шаҳром. Саволи дигарро мехонам. Ин савол ба фанни физика дахл дорад. Ин олим яке аз физикҳои машҳури замони қадим буд ва ӯ бо ибораи зерин машҳур гарда буд: ба ман як такягоҳ диҳед ва ман заминро ба ҳаракат медарорам. Ин кадом олим аст? ин олим Архимед мебошад. Ман ба шумо савол дода истодам. Архимед мебошад, бале. мо ҷавоби шуморо қабул мекунем. Саволи навбатиро мехонам. қисми марказии рустанӣ ки узвҳои зеризаминӣ ва заминро мепайвандад чӣ номида мешавад? Поя. саволи дигарро мехонам. муҳити дохилии нимояи ҳуҷайра чӣ номида мешавад? ба ин савол ҷавоб надорам. боке нест. Саволи дигарро мехонам, бо диққат бошед. ҳангоми реаксияи галогенҳо бо металлҳо чиҳо ба вуҷуд меоянд? намакҳо. бовар доред? Бале. моеи сабуктарин кадом аст? гидроген. саволи охиронро мехонам, бо диққат бошед. дар ядрои атом кадом заррачаи заряднок мавҷуд аст? дар ядрои атом заррачаи протон мавҷуд аст. ташаккур Шаҳром барои иштирок дар барномааш. Мо то чӣ андоза дуруст будаи ҷавобҳои худро дар охири барнома мефаҳмед. салом. салом, номи шумо? ман Назарова Нигина, хонандаи синфи 9 гимназия парваришгоҳ ба номи Бобоҷон Ғафуров мебошам. хуб Нигина, шумо бо шартҳои барномаи интеллект шинос ҳастед? албатта. ин тавр бошад. Саволи якумро мехонам, бо диққат бошед. ҷадвали даврии элементҳои химиявӣ кадом сол тартиб дода шудааст? соли 1869. ва ҷавобатон бовар доред? бале. то кашфи қонуни даврӣ чанд элементи химиявӣ маълум буд? 63 то. шояд бисёртар бошад. 63 то ҳоло бошад 118 то элемент маълум аст. ин тавр бошад. мо ҷавоби шуморо қабул мекунем. Саволи дигарро мехонам. нақши асосии расаниҳо дар табиат чист? ҳосил намудани оксиген. боварӣ доред? таҷзияи сафеда дар кадом узв ба амал меояд? таҷзияи сафеда дар меъда ба амал меояд. метавонед маълумоти бештар диҳед? вақте ки мо ғизоро истеъмол мекунем, меъда онро ҳал карда сафеда ба амал меояд. ташаккур. саволи дигар ба фанни физика дахл дорад. ин олим яке аз олимҳои қадими физика мебошад. ӯ бо ибораи зерин машҳур гардидааст: ба ман як такягоҳ диҳед ва ман заминро ба ҳаракат медарорам. ин кадом олим аст? ин олими машҳури физик Архимед мебошад. мо ҷавоби шуморо қабул мекунем. саволи навбатиро мехонам, бо диққат бошед. қисми марказии расанӣ ки узвҳои зеризаминӣ ва заминро мепайвандад чӣ ном дорад? поя. шояд ягон узви дигар бошад? не, ман ба ҷавоби худ боварӣ дорам. тавр бошад. саволи дигарро мехонам. муҳити дохилии нимояи ҳуҷайра чӣ номида мешавад? ситоплазма. ташаккур. ҳангоми реаксияи галогенҳо бо металлҳо чиҳо ба вуҷуд меоянд? намакҳо. боварӣ доред? албатта. саволи дигар ба фанни химия дахл дорад. бо диққат бошед. моеи сабуктарин кадом аст? моеи сабуктарин ин гидроген мебошад. ташаккур. саволи охирона аст. бо диққат бошед. дар ядрои атом кадом заррачаи заряднок мавҷуд аст? протон. бовар доред? бале. ташаккур Нигина барои иштирок дар барномааш. мо то чӣ андоза дуруст будаи ҷавобҳои худро дар охири барнома мефаҳмед. ташаккури зиёд. тамошобинони азиз, инак саволҷавоб ба анҷом расид ва натиҷаҳо чунинанд. Омина Одинаева, хонандаи синфи 10, тавонист ки ба 10 савол ҷавоби дуруст гардонад. Акбар Валиев, хонандаи синфи 10, тавонист ба 10 савол ҷавоби дуруст пешниҳод кунад. Меҳрона Солеҳова бо 10 ҷавоби дуруст худро дар барнома муаррифӣ намуд. Усмонов Муҳаммадмубин, синфи 11, аз 10 саволи пешниҳодшуда тавонист ба 8 савол ҷавоби дуруст пешниҳод кунад.
маҳмуродзода Шаҳром иштирокчии навбатии мо буданд ва Шаҳром тавонист ба 8 савол ҷавоби дуруст пайдо намояд. Нигина Назар ва хонандаи синфи 9 аз 10 саволе ки мо барои ӯ пешниҳод кардем тавонист ба 9 савол ҷавоби дуруст гардонад. Тамошобинони азиз, чӣ тавре ки шоҳид гаштем, омӯзиши фанҳои дақиқ дар ин муассиса хеле хуб ба роҳ монда шудааст ва аксари иштирокчиёни барномаи мо дар ин барнома хеле фаъол буданд. Тамошобинони азиз, инҷо барномаи навбатии интеллект ба анҷом мерасад. Ёдовар мешавем ки барномаи навбатӣ аз гимназияи ба номи Бобоҷон Ғафурови ноҳияи Рӯдакӣ баҳратон пешниҳод шуд. Хайр то барномаҳои баъдӣ бо телевизиони Баҳористон бимонед.